ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Агар шумо кирм дошта бошед ё ки ягон аъзои оилатон, фарзандотон кирм дошта бошанд ва намедонед ки чӣ хел ин кирмҳоро нест кунед, ширкати шифофармо ба шумо равғани Вормексида тавсия медиҳад ки ин равған 9 намуд кирми одама нест мекунад ва ҳамчунин дигар паразитҳои одама несту нобуд мекунад. барои заказ кардани равғани Вормексид ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва ширкати шифофармо ба ҳама ҷо ба шумо дастсафка мекунанд. рақиби дар пеш истодаи Нурулло Алиев Майк Дэвис дар формаи хеле хуб қарор дорад. ӯ шаби гузашта порчае аз тамринҳои худро нашр кард ки дар он дида мешавад ки формаи ӯ хеле хуб аст. аммо мухлисони Майк Дэвис каме хавотир шуданд ки то муҳориба аллакай як ҳафтаи дигар мондааст ва ӯ ҳоло ҳам ба Абу-Даби сафар накардааст. ва дӯстон бояд қайд кард ки ин чиз дар ҳақиқат нақши калон бозида метавонад. бисёри ҷангварон 2 ҳафта, 3 ҳафта ва ҳатто 1 моҳ пеш ба макони муҳориба мераванд то ин ки акклиматизатсия гузаранд, яъне ба иваз шудани боду ҳаво ва фарқияти соатҳо организм одат кунад. Нурулло Алиев аллакай чанд муддат мешавад ки дар Абу-Даби қарор дорад. ана рақиб бошад ҳоло ҳам ба он ҷо рафтагӣ нест ва ин чиз дар вақти муҳориба ба ӯ мушкилӣ оварда метавонад. тобови ҷангвари вазни сабуки UFC Арманд Сарукян дар муҳорибаи Ислам Махачев зидди Иен Гери прогнози худро дод. ма ба ғалабаи Ислам боварӣ дорам, лекин қайд мекунам ки ин муҳорибаи осон намешавад. фикр мекунам ки Махачев бо тариқи усул ғалаба ба даст меорад. боз ма бояд ки муҳорибаҳои Гериро тамошо кунам, чунки ма ӯро на он қадар хуб мешиносам ва муҳорибаҳои ӯро кам тамошо кардаам. одамон мегӯянд ки ӯ ҳимояи хуб аз текдаунҳо дорад, аммо Ислам ҳозир беҳтарин аст ва ӯро шикаст додан хеле душвор аст, гуфтааст Сарукян. ва дӯстон чӣ гуна ки мебинем Арманд Сарукян ба ғалабаи Ислам Махачев боварӣ дорад, лекин қайд кард ки муҳорибаи осон нахоҳад шуд ва биёед мебинем ки мураббии Ислам Махачев дар ин бора чӣ фикр дорад. Ислам дар ҳама малакаҳо чунон сахт аст ки ҳатто стили ғайриоддии Гери ба ӯ проблема сохта наметавонад. то ҳол ягон кас ҳатто дар спаррингҳо Исламро маҷбур кардагӣ нест ки бо қоидаҳои онҳо ҷангад. ӯ худаш доимо дигаронро маҷбур мекунад ки бо қоидаҳои ӯ ҷанганд. танҳо Ҳабиб зидди Ислам бозии худро ба кор дароварда метавонист. фикр намекунам ки Гери бозии худро ба кор дароварда метавонад. ба Ислам ҷавоб дода метавонад, бале, аммо қоидаҳои худро дар вақти ҷанг ба кор дароварда наметавонад. Ислам ба ӯ фишор карда корҳои худро мекунад. мо барои ҳама чиз омодаем ва мо Гериро хеле ҷиддӣ қабул мекунем. ӯ стили ғайриоддӣ дорад, қадаш баланд аст, суръати хеле хуб дорад, зарбаҳои тез дорад ва ҳимояи ӯ аз текдаунҳо бад нестанд. аммо Ислам аллакай бо чунинҳо рӯбарӯ шудааст ва чунин стилро дар спаррингҳои худ дидааст. агар дар муҳориба Махачеве ки ҳозир ма дида истодам ҳамон Махачев бошад, пас ҳамаи кор хуб мегузарад. дар омодагиҳои Ислам Усман Нурмагомедов нақши калон бозид. ӯ яке аз беҳтарин шарикҳои спаррингие ҳаст ки ёфта мешавад. Усман қариб стили ҳамаи ҷангваронро такрор карда метавонад, агар ки оиди стойка гап занем. ва бале, аз рӯи стил ӯ ба Гери хеле монанд аст, гуфтааст Мендес. ва дӯстон дар ҳақиқат стили Усман Нурмагомедов ба стили Иен Гери хеле монанд аст. онҳо ҳардуяшон аз дистансия дур истода зарба заданро дӯст медоранд, чунки қадди баланд ва дасту пойҳои дароз доранд. ҳамчунин ҳардуяшон зарбазананд ва ҳардуяшон греплинги хуб доранд. ногуфта намонад ки муҳорибаи Ислам Махачев зидди Иен Гери аллакай рӯзи 16 август дар турнири калони UFC 330 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.